салом дӯстон, мавзӯи рафтани Криштиану Роналдо аз дастаи Манчестер Юнайтед вирус шуд. Дигар ҳама дар бораи он ҳарф мезананд. Ҳеҷ кас ором шуда наметавонад. Ҳатто бахшое ки умуман ба футбол ягон алоқамандие надоранд, кӯшиш мекунанд ки ин мавзӯъро ба фоидаи худ истифода баранд. Ина ба шумо савол: фурудгоҳ, яъне аэропорт ба футбол чӣ дахл дорад? Ягона робитае ки байни ин ду дида мешавад он аст ки футболбозон аз фурудгоҳ ба шаҳрҳои гуногун барои бозиҳои сафарӣ мераванд, вале ин ҳам на танҳо ба футболбозон дахл дорад. Тамоми қишрҳои ҷомеа аз он истифода мебаранд. Аммо фурудгоҳи Ливерпул тавонист як роҳи олитарини шӯхӣ карданро пайдо кард ва яке аз беҳтарин ҳазлҳоро оид ба рафтани Роналдо аз дастаи шаҳри Манчестер дар твиттераш ҷо дод. Имрӯз мо дар бораи ояндаи бозингари португалӣ андешаҳои худро гап мезанем ва шумо ҳам нависед ки ба кадом даста Роналдо гузарад хубтар аст. Ба канал обуна шудан ҳам аз шумо хоҳиш мешавад. Акнун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ ба наздикӣ бармегардад, аммо моро полуфинали бозиҳои Уимблдон интизор аст. Барои ба финал баромадан Ҷокович бо нори рақобат мебандад. Дар полуфинали дигар Рафа Надал бо Ник Кирс бозӣ дорад. Шавқовар аст, оё финал бо иштироки Надал ва Ҷокович мешуда бошад? Тамошои ин бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссылкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Мехоҳед аз Манчестер равед, вале дар навбат истодан намехоҳед? Пас фурудгоҳи Ливерпул ба шумо имконияти зуду бо қулай расидан ба макони даркориятон медиҳад. хоҳиши рафтан ба Мюнхен ва ё Лиссабонро доред? Пас рейси Луфтганза шуморо ба роҳат ба ин маконҳо мерасонад. ё шумо мехоҳед ба Париж ва ё Рим равед? Пас дар ин роҳ ба шумо рейси Ryanair кӯмак мерасонад. Бо ин навишта дар Твиттер фурудгоҳи Ливерпул ҳам шаҳри Манчестер ва фурудгоҳи онро тавонист тавассути ҳазлу танз ба истилоъ очко гирад ва дар баробари ин ҳамаи дастаҳои талабгори Роналдоро номбар кунад. Ана ҳаминро фикронии ғайриқоллабӣ мегӯянд. Криштиану аз Манчестер Юнайтед ва сиёсати ин тим дар бозори трансферӣ хеле норозӣ мебошад. Омили асосии рафтани Криштиану ҳамин шуда метавонад. Аслан дар ҳамин ҷо бояд тарафи Роналдоро гирем. шумо медонед ки мо чанд маротиба ӯро пастам задем ва танқидам кардем, аммо дар ҳамин ҳолат ӯро фаҳмидан мумкин аст. Мардак ба дастаи сеюми Англия омад ва бояд барои қаҳрамони мубориза меборд, аммо дар ниҳояти кор даста дар Лигаи Аврупо бозӣ хоҳад кард. Роналдо ҳатто намедонад ки гимни Лигаи Аврупо чӣ гуна оҳанг дорад. Ӯ наметавонад розӣ бошад. Чаро ӯ бояд розӣ бошад? Аз нуқтаи назари амбитсияи Криштиану дастаи Манчестер Юнайтед ягон коре намекунад ки ӯ бояд розӣ бошад. Роналдо ғолиб аст. ӯ ҳамеша мехоҳад зафар ёбад, аммо МЮ ба ҳамлагари португалӣ чунин имкониятро фароҳам наоварда истодааст. ӯ ягона роҳи халосӣ аз инро дар рафтан мебинад. Бавария дар ҷустуҷӯи дифоъгари нав аст. Баъд аз рафтани Николас Ҷуле ба сафи Боруссия Дормунд, мюнхениҳоро лозим аст то ҳимоятгари хубро ба ҳайат ҷалб кунад. хотиррасон мекунем ки ҳанӯз зимистон маълум шуд ки баъд аз анҷоми мавсим Ҷуле ба дастаи шаҳри Дормунд мегузарад. аз ин рӯ дар ҳамин равзанаи трансферӣ Бавария хеле фаъолона дифоъгаронро ҷустуҷӯ дорад. варианти асосӣ дар ҳамин шаб рӯз ҳимоятгари дастаи Ювентус Матеус Делик гуфта мешавад. ин бозингари нидерландӣ соли 2019 маҳз ба дастаи кишвари Олмон гузаштан мехост ва ҳатто хеле наздик буд то ӯ футболбози Бавария шавад, аммо дар ниҳояти кор ӯ Ювентусро интихоб кард. акнун ин футболбозро дар Мюнхен интизор ҳастанд. Ювентус ки дар буҳрон қарор дорад, мехоҳад маблағи хуб кор кунад. барои ҳамин кӯшиш хоҳад кард то Деликтро бо нархи гаронтар ба бозор барорад. айни ҳол сухан дар бораи 90-100 миллион евро меравад. аз ин арзонтар туриниҳо Деликтро ба ягон кас нахоҳанд дод. Бавария бошад танҳо 75 миллионро пешниҳод кардааст. мюнхениҳо пофишорӣ карда мехоҳанд сари ҳамин қадар маблағ иқтифо кунанд. аз як тараф туриниҳо розӣ нашуда пули мехостаи худро талаб доранд. Ювентус барои ба мақсади худ расидан фишангҳо дорад. яке аз онҳо таваҷҷӯҳи дастаҳои дигар ба Матеус мебошад. аз ҷумла Челси яке аз он дастаҳое ба ҳисоб меравад ки Деликтро ба ҳайати худ ҷалб кардани аст. барои ҳамин агар лондониҳо беш аз 90 миллион дар пеши утоқи Ювентус партоянд, Делик дарҳол бо суръати кайҳонӣ ба Англия равон карда хоҳад шуд. гуфта мешавад ки Бавария ба Делик яке аз маошҳои баландро дар даста ваъда кардааст. гап сари 12 миллион дар як сол меравад.
ба ҳавзҳои Лондон наҳанги нав меояд. Раҳим Стерлинг ба дастаи Челси пойтахт мегузарад. Дар олами футбол Раҳим ҳамчун бозингари найрангбоз ном баровардааст. Аз ин рӯ бораи Делфин гуфтани ӯ ман саббҳои бисёр қотеъ доштам. Тибқи маълумотот Челси ва Стерлинг байни худ ҳамаи масъалаҳоро ҳаллу фасл карданд. Акнун навбати гуфтушунидҳои Челси ва Манчестер Сити фаро расидааст. ҷонибҳо бояд сари маблағи гузариш ва бонусҳо ба қарори муайян биёянд ва Стерлинг расман футболбози дастаи Челси мешавад. гуфта мешавад ки дар ниҳояти кор ҷонибҳо бояд сари 35 миллион фунт яъне 41 миллион евро иктифо кунанд. шояд шумо ба суоле дода шояд ки чаро Стерлинги 27 сола бо нархи арзон ба Лондон меравад. гап сари он меравад ки шартномаи бозингари англис тобистони соли оянда ба анҷом мерасад. сабаби асосии рафтани Стерлинг дар ёфти вақти бештари бозӣ мебошад. дар Сити ӯ акнун футболбози захиравӣ шуд. дар мавсими гузашта Раҳим дар ҳамаи мусобиқаҳо 17 гол зад ва 9 ассист кард. сармураббии дастаи Челси Томас Тухел бисёр мехост Стерлинг ба Челси ҷалб карда шавад ва акнун ин мақсад шояд дар 24 соати дар пеш буда расман амалӣ шавад. бо наздик шудани ид на танҳо бар бозорҳои мо новобаста ба нархи гарон ва харидҳои зиёд дида мешавад. дар бозори футбол ҳам ҳамин ҳолат аст. касе дер кард ба ӯ намерасад. Фрэнки де Йонг аллакай чанд рӯз аст ки бо пироҳанҳои Манчестер Юнайтед худро дар оина нигариста зебидан ё назебидани онҳоро санҷида истодааст. аммо кор метавонад дар як гардиш куллан дигар шавад. Челси акнун дар бозори трансферӣ хеле фаъол гардидааст ва метавонад де Йонгро аз таги каши Юнайтед бирабояд. маълум аст ки Челси диққати асосиро ба хати дифоъ равон мекунад, аммо мавқеҳои дигарро ҳам бояд фаромӯш накунем. шартномаи Жоржино тобистони соли оянда ба анҷом мерасад. ӯ ба Италия бармегардад. аз ин рӯ Тухел мехоҳад де Йонгро ба сафи лондониҳо ҷалб созад то як сол барои мутобиқшавии ӯ равад. ҳангоме ки Жоржино меравад, дар мавқеи ӯ Фрэнки дар ҳолати омодабош қарор хоҳад дошт. бо назардошти он ки Челси дар мавсими навбатии иштирокчии Лигаи Чемпионҳо хоҳад буд, ин хабар аз ҳаво буда наметавонад. Де Йонг ба пуррагӣ метавонад аз Манчестер Юнайтед даст кашад. ба Барселона фарқаш чи? Де Йонг ба куҷо меравад? онҳо ба ҳар сурат 85 миллион еврои худро ба даст меоранд. аммо аз тарафи дигар Челси бо ин роҳ метавонад ба пои худаш тир занад. агар ин маблағ ба дастаи Барса ғалатад, онҳо дарҳол Рафиняро мехаранд. бозингари бразилӣ интизори он аст ки катониҳо кай пул пайдо мекунанд. маълум аст Челси ҳам ин бозингарро ҷалб кардани аст, вале худи ӯ орзуи бозӣ кардан дар Барсаро дорад. ба ҳамин тамом бовар дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнаждаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.